ягон проблема мешавад ё ин ки не. дар ҳамин бора дар шабакаҳои иҷтимоӣ мигратсиони картаи работа хати рафтагианд, вале патент гирифтагӣ нестанд. Ба хотире ки ин срока як бор аллакай проддид карда буданд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародари азиз, касе ки мехоҳад бидонад ки депортатсияш кушода шудагия ё ки не ҳолӣ, номери WhatsApp мебарояд бинависед, проверкаи депортатсия мекунад, 100% барои шумо мегӯяд. Як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, дар телефон VPN дошта бошӣ, чикор мекунад? Вақте ки Россия рафтеста бошӣ, ягон проблема мешавад ё ин ки не. дар ҳамин бора дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеоҳое нашр шид, ки шаҳрвандои тоҷик дар фурудгоҳи мақсад Федератсияи Русия қарор доранд, барои доштани ҳамин VPN депортатсияшон кардагиянд. яъне ҳамун чиза дар Русия ки манъ карданд, бояд ки ӯ чиза риоя кунед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, иҷозатномаи корӣ меган боло меравад, ҳамира камтар мефаҳмондем. яъне иҷозатномаи корӣ патента дар назар доред? Не, патент қимат намешавад. боҷи иҷозатнома, яъне ки ҳамун налогое ки пардохт мешавад аз музди маошу аз дигар чизо, ҳамё аз 1 сентябр нархшон боло меравад. як нафари дигар нависонда: границаи Челябинск, тоҷикое ки шаҳрвандӣ надоранд, 1 сутка меқапанд. ростай? ҳозир дар ҳамун шабакаҳои интернетӣ ҳама видеоҳоро дидестай. 1 сутка қабидесанд, баъзан вақт 2 сутка қабидесанд, баъзан вақт ягон соати меқапанд, сар метиҳанд. як нафари дигар нависонда: граница бачаи ман рафт рӯзи ҷумъа, рӯзи сешанбе омад, намедонам дигарша. бале ҳозир камтар строги шудагия граница проверкаву дигар чизош, ба ҳамин хотир бешинос нарин аз пеши худом. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, соли таваллудум 98, 27 солаям, бурам хизмат мебарам. 27 сола шуда бошем, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. шоева нависонда: акаи Сорбон, дар бораи границаҳо як видео мекардим, мефаҳмондим мардума. ҳозир сарсонӣ бисёр шудестай. худо хоҳад барномаи дигар видео мекунем ва мефаҳмонем ки чӣ воқеаҳо шудестай, дигар чизо. Юсупов нависонда: салому алайкум акаҷон, нависам ҷавоб надодем. ман чанд сол шуд Россиядаем, документ надорам, гости омадагӣ будам. штраф спорум, патент карам метонам? Не, гости омадагиё бубуроян аз Россия бояд. ӯ штраф споридан ё ки авфшидан да касое тааллуқ дорад ки мигратсиони картаи работа хати рафтагианд, вале патент гирифтагӣ нестанд. ин барои ҳамун касо мебошад. бародаро, як чиза хотиррасонтон мекунам. каседа ки дар кор боша, одамои боваринок границаи Қазоқистоншон мегузаронанд, номерошон мебурояд ширкати боваринок ва шофёрое ки нархи арзон қатӣ кор мекунанд. ҳакимов нависонда: ассалому алайкум бародар, ман граница гузаштагӣ регистратсия карда 2 моҳ зиёдтар истода омадам. вақти граница гузаштан таги работада хат кашидам. ҳозир тибқи қонуни нав баъд аз чанд вақт Россия раван мешавад. вақте ки граница гузашта бошем, регистратсия 2 моҳ зиёдтар истоди ва буромадӣ аз Федератсияи Русия, агар ки барои дилпурии худут бугӯй, то 10 сентябр, пеш аз 10 сентябр рафтан документ кардан мақсад бе проблема гузаштани ҳама зиёдтар аст. баъди 10 аллакай рейдо сар мешавад, депорткунӣ сар мешавад, мушкилӣ бисёртар мешавад. Қурбонов нависонда: акаҷон, як савол ҷавоб диҳем. сахр ва одамаш кам нашавад. срока ай 10 сентябр боз зиёд мекунанд шад. илтимос ҷавоб диҳем. акаи чиза мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. мумкин бикунанд ё мумкин накунанд. ба хотире ки ин срока як бор аллакай проддид карда буданд, то 30 июна буд, то 10 сентябр кардан шад. алиҷон Сафарзода нависонда: салому алайкум бародар, аз залатая корона қарздор бошем, граница гузашта метонем ё ин ки не? агар ки залатая корона шуморо дар суд надода бошад, бале, ба хотире ки вақте дар суд метия залатая корона, шуморо весона махкам мекунанд ки аз Россия берун баромада натонед дигар. Салохов нависонда: салом Сорбон, патент Москва, област кайда 1 мешавад. рӯзҳои наздик дар ин масъала видео мекунем ва ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. шумо интизор бошед ва видеоҳоро тамошо кунед ҳар рӯза шаб. азамат нависонда: салом ака, саломат бошӣ. пешакӣ раҳмат, ман 27 сола шудам, ба хизмат мебарам ё ин ки не?
27 сола шида бошӣ, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод шудагӣ. Бегалиев нависонда: акай Сорбон, комментарият беақлонаро нахон, сари хата беҳуда вайрон накун. Мутаассифона мо сармона вайрон намекунем, бародари азиз. Бигем ки ҳаму касое ки беақлона рафтор мекунанд, беақлона гап мезананд, мо ҳамуро бигем одамам ҳисоб намекунем, вуҷуд надоранд гӯё ки. Гулпари нависонда: салом акаҷон, баъди гузаштани сроки патент мумкин ки 2 моҳ истам, пешакӣ раҳмат. Не, мутаассифона намешавад. То ҳатто 1 ҳафта ҳуқуқ надорем барои истодан. ҳар чизе ки муҳлаташ ба охир аст, 30 ҷоро аз нав бикунед ё ки аз Россия бароед. Раҷабов нависонда: чӣ гуна худсарона прописка кардан мумкин? Худсарона бо тариқи приложения мешавад, яъне дигар шумо бо тариқи посреднико намекунед, ҳар каса пул наметен. Худсарона кишид худтон дар приложения дар ҳамун ҷои зисти худтон ки ҷойда ки зиндагӣ мекунед регистратсия мекунед худтон. Тамошобинони азиз ва гиромӣ, барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.